ассалому алайкум дӯстони азиз. Созед нағзен бозори Корвон даем ина нигоҳ кунен. Поёни бозори Корвон диден баъд аз магазини Зар магазини 10 сомона. Анами раҳрав магазини 10 сомона мебара. Марамат метавонен биёен. Ҳамаи чизошон қариб ки 10 сомона. 80% борои ҳамин мағоза 10 сомона. Иҷода хайбо дигар нархҳоям ҳаст, лекин аксарияташ 10 сомониай. Номи магазиншо намебинен. 10 сомона. Хулас биёен. Касоне ки имконияти омадан надоранд, нависеншона бо шумода мефаҳмонанд, доставка доранд. Ина бо биёен духтаракон нигоҳ кунед чихе борои новинкаи фасон омадагиай. Ҳозир ҳамаша абзор карда шумода нишон метем. Тамошо бино декоративни намиқа кузачаҳои фасон пурсида будем ку ина марҳамат магазини 10 сомона да тамом шуда буд бо омадая. Марҳамат метавонен биёен бозори Корвон. Поёни бозори Корвон дай баъд аз магазини Зармо. Марамат ина чанд намуд ҳастай рӯ барои ҳафтум дароза мешавад. Рӯ барои ҳафтум дарозаи пажарка. Хулас ина ин намудоям новинка 10 сомон. Ина освежителё омадагиай 8 сомон. Чанд намуд бори нав. Ина бинен ишаишта фасон, ишаишта фасон. Ина уха чистка омадагиай, зуба чистка омадагиай. Новинка на ира бинен. Чиха хушрӯ новинкаи фасон. Футлароша бинен чиха фасончай. Ҳамаи ҳамин дар магазини 10 сомона. Новинка. Иё чиан? Иам зубочисткаи ва. Ха. Риштаги ниточни астай ку 10 сомон, 5 сомон ай. 5 сомон. Ина марамат тамошо бино дар кор боша ҳатман магазини 10 сомона биёен. Иҷа шампунан? Ина инаму шампуно ҳастай боринав. Бальзам, шампун. Ха. Чи? Ина хеле подставка мепурсан ку. Мана марамат штатив касе дар кора 10 сомон. Ина биёен бо айпеш тамошо кунен, бинен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Як бор обчи абзор кардама шумода нишон тиён. Иҷода ина нигоҳ кунен. Новинкаҳои фасон. Освежителёи хушрӯ. Ҳамаш бори нав. Диден 8 сомон, 10 сомон нархошон. Ина освежителёшон фасон ая бори нав да бо омадай тамом шудагӣ буд. Нархошон 10 сомон. Марамат биёен тамошо бино айпеш бохтон интихоб карда харидорӣ кунем. Ҳамин намуд ланчбоксорам қапурсида будан. Марамат духтаро тамом шудагӣ буд бина бо омадай дар магазини 1001 майда чӯйда. Бозори Корвон тарафи тилло бозор охири бозор ай тамошо бино баъд аз магазини Зарм. Ина нигоҳ кунен. Ҳамаи ҳамино 15 сомонӣ. Пакетча да коробкача да бинен чихо хушрӯ туҳфа бурдандам варианти фасон. Ина кабутчам астай. Бачаакодам метонен гирен. Ино медонен аз тагуш хеле об мерезен, оби ҷӯш. Авқодам хе гарма каки хушрӯ меиста. Марамад ина духтаро метавонен барои фарзандотон харидорӣ кунен. Ягон ҷо туҳфа бурданда варианти нақс. Ина иноям ланчбокса. Ино 15 сомон ая? 25. Инош бо 25 сомон ая. Ино вай доранд. Диден вилкаву ҳама чи доранд на? Ина марамат қошуқчаву дигар чизош 25 сомон. Беҳад хушрӯ варианти фасон. Ана иҷода бо ҳастай ҳар хела контейнерчаҳо. Ям ланчбокс буда диден қошуқошон кати. Ино 10 сомон ана? Ана 10 сомон. Ина қисми болора бинен 10 сомон. Диден чанд намудуш омадагиай. Аз анаи органайзеро омадай 10 сомон. Анаи намудошам ҳастай 10 сомон. Марамат дар кор боша ҳатман биёен айпеш бинен. Иҷода бо нигоҳ кунен. 8 сомона. Ина намуд 8 сомон барои равған, шакар, уксус чизе дар кор боша. Барои хранения гуфти гапо метавонен ки харидорӣ кунен. Духтарако боз ҳам новинкаи фасон омадагиай. Инам хел подставкачоа. Ихдаш тоқай нигоҳ кунен чанд цветш омадай. Барои кистичка гирифтан ё ки барои банада зубнои шотка ва мқай чизо гирифтан 8 сомон ая? 8 сомон. Ана баъд ҳаст инаи моделош 7.5 сомон. Ана баъд инаи ҳастай. И чандай? И 10 сомон. Иҷода нигоҳ кунед чанд намудуш ҳастай. Ина намудо 7.5 сомон. Ино 10 сомонӣ. Подставкаи хушрӯ, органайзерои фасон. Дар магазини 10 сомонаям тамошо бино биёен. Бозори Корвон тарафи тилло бозор охири бозор даен тамошо бино. Марамат биёен айпеш бо борошона бинен баъд аз магазини Зарм. Иҷода тахтачову намхе ҳама чизак астай.
خلاص نرخشون 10 سومون 5 سومون اینا با 7 نیم سومون اینا می قریب 80% بار درجه 10 سومون این نرخش اینا با بیاین باری چندم شد مجر نبار میگیرم اما که چند سال شد میتوانید اینا برای نوینکشون آمده خریداری کنین اینا دیدن انا این نمود و یکوی هم هستن ناوشنیک و سیم و خلاص وریانت های به حد خوش رو یا همش 10 سمیه یا؟ این بالا ناوشنیکان 5 پایان 10 دیدن ناوشنیک های بالا 5 سومون اینا 10 سومون اینا هم 10 سومون اینا دیدن خوش رو اینا ای فلگو هسته فلگه میپرسن نه 15 سومون مرمت بیاین اینا ای نمود نبورکو اومده یا وشلکچه نه اینا بینین самоклеющий вешалкача ина марама чанд намудуш ҳастай дар магазини 10 сомона омадагай 10 сомия 10 сомонам як пачкачаш 10 сомон худаш мечаспада мана марамат метавонен биёен бозори корвон тарафи чило бозор охири бозорай баъд аз магазини зарм тамошобино ё чиан ина чупчои хитоӣ як пачкаш 20 сомон будай чанда дора як пачкаш 10 пар доштай хулоса ина ҳамаи чизако ҳастай 10 сомонӣ ё чиан коврик барои коврик барои пасуда и чанд пулай 30 сомон кало наёмайда ё ин қадарай 30 сомон буда ина коврик барои пасуда мана овуша меҷаба мегира хулас 30 сомон ино тамошобино анами партачо нигоҳ кунед чанд намуд новинкаош омадай нархошон аксакати 55 сомон штагия марамад ина касседа даркорай нависен дарав доставка мекунанд то на беҳад хушрӯ моделҳои фасан бо метавонед стулчи гирен катиш стулчикотон чанд смияй ина 35 сомон ина намуд стулчико 35 сомон инош чанд смай иноям 35 сомон чанд аз светка омадага дида и ҷамъ мешавад домик мешавад бина чихел удобни хушрӯ инош чанд пулай 15 ана ин моделош бо 15 сомонай бозори корвон аиҷа тамошобино тарафи тиллобозор марҳамат ино дидан ваначкои калон 65 сомон аксаш дага и калони хушрӯай 65 сомон бозори корвон тарафи тиллобозор охири бозорай баъд аз магазини зарм баъд аз магазини кутакунаи зарм магазини 10 сомонай биёен қариб 80% бори иҷа 10 сомонай нархаш ҳатман омада тамошо кунем тамошобино анам хе коврикчои новинка омадай 40 сомонам хушрӯан ки силикон вияна аҷоиб фасонак барои ванна барои пешхидари хона хулас нархшон 40 сомон бозори корвон аиҷа бори нав омадай дар магазини 1001 майда чуйда бозори корвон поёни бозорай баъд аз дарвозаҳо баъд аз магазини зарм магазини 10 сомона навистагай хулас биёен айпеш бинен ира бинен чихе бор бисёр омадагай айпеш бинен беҳад борои новинка бисёрай ина тамошобино беҳад новинкачои фасони анамин намуд ваё омадай 5 сомон барои гирифтани тезак ягон чида мурч намак барои рӯи дастархон ҳамаи ҳамино 5 сомон ина биёен варианта бинен чихе зиёдай 5 сомон кадом меша мегирен 5 сомон бозори корвон аиҷа тарафи тиллобозор поёни бозорай магазини 1001 майда чуйда интихоба бинен мана ишаишта фасонака ина инош бо новинкаян диден аҷоиб хушрӯа 5 сомон на духтаро дар кортон боша ина қисми болошам нишон дидем мана 5 сомон диден интихоб чихе бисёрай ҳамаша 5 сомонӣ кардаган 7 сомон дандаётон боша ҳозир боша 5 сомонӣ штаган ина фасоношам ҳастай мана моделакои аҷоиб хушрӯ 5 сомон анамин намуд ва яко омадагиян органайзирако нигоҳ кунен чанд модел омадагай анамин намудош 12 сомон калон калона дигарош ҳамаш 10 сомон намарамат касседа дар кораи 10 сомон беҳад хушрӯ вариантҳои фасон 10 сомон ина диден чихе бисёрай касседа дар корай метавонен биёен магазини 1001 майда чуйда инаи 15 сомая бори нав подставкачара диден хушрӯ 15 сомон инаи 10 сомон бахватака на бай 10 сомон буд ана баъд инҷада бо ҳастай органайзер 10 сомон инаи подставкачо 10 сомон
ҳамаш бори нав марамад биёин. Ина қисмдаям бор ҳаст мана 10 сомон. Иям новинка на мыльница. Ана ай мыльница чандан? 7,5 сомон. Ҳамма намуди мыльница омадай 7,5 сомон. Ай и сатилчоша бинен 7,5 сомон. Ина пластмассако ҳастай 10 сомон. Ина бо мыльница 7,5 сомон. Интихоб хулас бисёр омадагиай. Ина ино ваянку одноразовиё 7,5 сомон буда як пачкаш. Ха? Печка печёни. Ха, барои печёни. Ха, диден? Баъд ина иваёям формочко ҳастай ку. Ина ҳамма намудуш ҳастай 10 сомон а формочко. Марамат тамошобино биёен магазини 1001 майда чӯйда. Ина қисмдаям интихоб зиёдай 10 сомонӣ. Ина гулдонам будай диден 10 сомон. Ина ино 10 сомон. Ана падно ва яко ҳастан падносо 10 сомон. Чанд намудуш омадай 10 сомон тамошобино. Кадомеш дар курай ина интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунан. Ҳам қапасдои хушро омада якташа нишонте ки ҷон ира бинен борои новинка омадагия косои фасон 12,5 сомон стилоша бинен аҷоибота я таи фиолетовиам нишонте мана инаи моделам аҷоиб хушрӯ магазини 1001 майда чӯйдада бори нав омад мана ира бинен чихо хушрӯ диден ҳамаш ҳамиё 12,5 сомонӣ беҳад фасон интихоби ва се ина иҷа дигар ангошам ҳастай бозори корвонай тарафи тило бозор поёни бозорай баъд аз магазини зарм магазини 1001 майда чӯйда пасуда бисёр омадагиай мана 12,5 сомон диден чанд намуд астак ҳамаи ҳами 12,5 сомонӣ баъд иҷада бинен кӯдаконаам омадай пасуда 10 сомон мана кадомеша мегирен 10 сомонӣ инами хел пасудои кӯдакона диден хушрӯа 10 сомон шаишта фасон и поёнбудагиёшама ҳамиёям поёнбудагиёям инаи поёнбудагиёям диден 10 сомонӣ пасудои ина инош бо 8 сомон будай косачои кӯдакона мана марамат иҷада бо ҳаст пасудои нав ина 15 сомон ино ҳамаш 15ҳан ина ё бо калон тамошобино марамат ина диден чихела 15 сомон ина лалиёи оши 20 сомона мана бинен чихо хушрӯ и зардаку чанд сомай 15 сомон тамошобино ино ҳамаш такрор мекунем чиниян беҳад хушрӯвай ягонташ сафолӣ нестай мана диден аҷоибот нархошон ина 12,5 сомон 15 сомон анам хел нарх гузориш дагиай ино чанде ина духтароми сарубкои свети омадагиай дар магазини 1001 майда чӯйда нархаш 698 сом амхе 698 сомон баъд пилисос омадай 358 сомоно ина иҷада бо 208 сомонӣ ина пилтои сенсорни омадагия 118 сомон ина пилисосои фасон ҳамаш бори ваяй тамошобино бори хитой иҷара хитоиё кушодагиан хитон медонен беҳад хушрӯ баъзе хитон медонен ки бозорда бори тошкент бисёрай техника лекин набори хитоӣ дар кор боша сифаташ бо беҳтар ҳатман магазини 1001 майда чӯйда биёен ина диден ваям ҳастая миксеру 110 сомон 120 сомон иҷада бо 60 сомонаш ҳастай утюкоям ҳама хел ҳар хелай нархошон тамошобино ира бинен 115 сомон 100 сомон 200 сомон хулас биёен бозори корвон тарафи тило бозор поёни бозорай баъд аз дарвозаҳо баъд аз магазини зарм ин хе паривои утюкам доштиян 200 сомон оригиналаш калоншай диден марамат омада натонед нависен хучон шумода доставка мекунан инчунин дар магазини 1001 майда чӯйда анамхе бозичои фасон омадай 5 сомон 8 сомон 10 сомон нархошон анамхелиай нигоҳ кунед бинен инаи набораку чанд сомай 7,5 сомон ина ира бинен тамошобино беҳад интихоби зиёд ина бори нав дар инами бозичоям омадагиая ина диден беҳад хушрӯ и тарафам хелая нархо
اینجا هم 8 سوم 5 سوم 8 сум 5 сум 10 сум اینجا با فلاماستیرو هم بده اینا ویشلکو ای فلاماستیرو چند سومن 8 سوم 8 сум نه پچکش بالا 5 سوم було 5 сум ай чи ай قайچی ای کاغذ ای ям хушру ина бора кай тамошобино барои ягон паделка мекунанд ку гудако ина марамат нархошон 8 сум 10 сум ам хел اینای 25 سوم ина вешилко ҳаст 25 сомон барои наски шарф хулас хушру бозори корвон тарафи тило бозор баъд аз дарвозао мешавад баъд аз магазини зарм марамат биёем нигоҳ кунед тамошобинои чӣ қадр гӯшмонакҳои фасон омадаи дар магазини 1001 майда чӯйда мана бори нав ғавсака ки хушру будай ина тоза бори хитояй ҳамаш нархошон 15 сомонай касседа дар кораи доставкаям доранд метавонанд муроҷиат кунед 15 сомонӣ инчунин дариҷа вешилкоҳо ҳар намуда омадагиай ана хел комплектҳо омадагиай нархошон набинед 10 сомон чизе ки мегирен нархошон ҳамаш навистагиай қариб 80% яъне ҳамин нуқтаи савдо нархошон 10 сомонӣ нарх гузорӣ шудагиай бозори корвон тарафи тилобозор поёни ваяй дарвозао баъд аз дарвозао мешава марамат биёен ина иҷора бинен 5 сомон 10 сомон нархошон мана баъд аз магазини зарм иҷода тифало ҳаст диден тифалои хушрӯ овардиян чизеро ки бо нафаҳмиден рақамошон ҳаст нависен мефаҳмонанд тона доставкаям доранд тамошобинон нигоҳ кунед мӯйни пузирои новинка омадай ина марҳамат калоная беҳад калони хушрӯай нархшон 10 сомон баъд инчунин ана ин намудора пурсида будам пластилино ино чанд соман 10 сомон ай диден чӣ хушрӯчай 10 сомон ана ино чанд сомай фасона барои феечка мекунанд гудако бозӣ мекунанд ку ина 10 сомонӣ иҷода бо вай доштиям бильярд доштиям пачкаш 10 сомон айна ино чанд сомай пачкаш 10 сомон и чи ай просто вай сувенир украшени сувенир диден 10 сомон ира бинен чӣ хушрӯае марамат тамошобино бозори корвон айҷа тарафи иҷода бо пачка пакетҳоям будай оптовина скотчам пакет макет туй дошта бошен ё ки барои савдо марамат метонен омада оптови ҳама намуди размероша меёбен омада оптови харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор магазини 1001 майда чӯйда биёен духтаро ҳамаи чӣ доранд ҳамаш боруш новинка омадагиай ина диден и ваё чандай обручо детски 10 сомон диден инаи пешбандакоям 10 сомон ая 10 сомон ана духтаро бакалои фасон чанд намуд омадагиай нигоҳ кунед 25 сомон ино калонан ҳозир то охири навора тамошо кунед 10 сомонашам нишонтон метим ҳамаш бори навая ира диден 20 сомон аю ҳам разноцветнян бинен чихо хушрӯча ю калонан чен як косаян мана 20 сомон инаи тараф 20 сомон ина иноям 20 сомон ай 20 сомон 20 сомон ана иноям биненда чихо хушрӯча барои туҳфа кардан бо ина бинен коробкаош катяй 20 сомон ана инчунин 15 сомонаш аст ям калонай 15 сомон манаи моделоям 15 сомон ёям ёшам 15 сомон ана баъд бо 15 сомон новинка инчунин 12.5 сомонаш аст аз ин тараф биненда ино бо 12.5 сомон нарх гузорӣ шудагиай ана диден ина 12.5 сомон инаи тарафам 12.5 иношам ёям калонан духтаро марамат ина иам 12.5 сомон диден бори навҳози бо 10 сомонаша нишон метем бинен дӯстони азиз аз ин тараф бошад 10 сомонай бакало кадомеша мегирен 10 сомон бозори корвон ай ира бинен чӣ хел хушрӯчаян бозори корвон тарафи пажарка тарафи тилобозор поёни бозор ай духтаро рӯ ба рӯи 7 дарвозаи пажарка мешава баъд аз магазини зарм магазини 1001 майда чӯйда ина интихоби васеъ интихоби хеле зебо дар магазини 1001 майда чӯйда ин тараф ҳамаш 10 сомония инами қисми боло баничко 15 сомоная ана баъд бо медонен ин тараф намаста бакал ози аз ин тараф ҳам нишонтон метиҳам мана 12.5 сомон 10 сомон
و اینجا با 6 سومون هم بوده دیدین 6 سومون اینای بکالو 6 سومون من اینوش 8 سومون اینا دیدین اینای طرف هم 8 سومون خلاص بسیاری ها برای 23 برای 8 مرد بکال میگیرن اینا بیاین از 6 سومون سر کرده در این مغازین 1001 مایده چویده میتونین که بکال یابین منه دیدین اینجا دوز پس دوی هم اومده گه خواستم پس دوشون هم شما دا نشان دیم بعد دیگر نمودی بکالوشون هم پیشنهاد کنم من دیدین تماشا بینا 8 سومون و ایره بینین چه خشتو چه کسا چه 8 سومون این اینجا بانچکو اومده گه 8 سومون نمی بانچکو را میپرسن 8 سومون بوده اینوش 10 سومون ها ای 10 ها ای 10 سومون تماشا بینا اینو 8 سومون انا بعد این مدل هست ای چند سما قخشرو 10 سومون اینای ویو را بینن و زچو را بینن چه فسون 10 سومون اینجا دا این چونین هست انا خیلی وزو 10 سومونی هم توفه دا خوشرو برای توفه کردن واریانتی نازکک تماشا بینا این اینجا چیز میبینن 5 سومون شدگه یا عکس اعلام کردگیان من مرحمت چند نمود خیلی ابدوکو هسته و دیگر چیزکو هسته همش اینا تنگ اندازک برای کودکو همش 5 سومونی کردگیان در مغازین 1001 مایده چویده بزرگ کروان طرفی تیلو بزرگ بعد از مغازین زرم بعد از دروازه میشوه مرامدی را بینن چه اینچ خوب و سیای همشون نرخوشون 5 سومون و بیاین پیش تماشا کنن بینن اینا رقمشون هم میمونن با چیز نفهمیدین مرامت مراجعت کنن دخترکم میفهمونن تو نه ایره بیننی قخش رو چه تماشا بینا دیدن باری ندین که در مغازینی 1001 مایده چویده 5 سومون بوده دیدن توفه کردن دایم برای ختم بگیرن خشروه برای دکور 5 سومون مرامت بزرگی کروان دایم مغازینی 1001 مایده چویده مرامت اینجا با پس دو اومده گیای دیدن 10 سومون چند نمود گلوی ناب بیاین ای پیش بینن اینو 25 سومونی بعد ابوی امو وردیان دیدن اینو چند پول 110 سومون رولون نشا 110 سومون رولون اینا بینن تماشا بینو نیم کوسو 8 سومون شدگه چند مدلش هسته اینجا دا این چونین 8 سومونی انم خیلی دیگر نمودی نیم کوسو اومده گیه بعد 30 سومونه تماشا بینا پس دوی 30 سومونه اومده گیه اثر تیگیرک و دیگر چی همش باری ناو مرامت بیاین ای پیش با بینن کسانی که امکانیتی اومدن ندارن نویسن خودشون شما دا دستفکه میکنن این طرف همش تریلکو 10 سومونه بنا این ایجاده بود 8 سومونش هم بوده دیدن دخترو مرامت مغازینی 1001 مایده چویده حتما اومده وایشونا تماشا کنه نوین کورشونا این طرف هم 10 سومونی نیم کوسه هسته دیدن اینجا کوسوش هم بوده اینای تریلکو چقرکش هسته اینای مدلو هست خشروایش 10 سومون